Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монед дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависед, ай ҳаматон миннатдорум. Хуб чӣ хеле ки мебинед аэропорти Душанбеда қарор дорем. Имрӯз бигем ба ғарибӣ сафар дорум, иншаллоҳ мерам ва ай Душанбе Москва ростӣ бояд барам Москва. Ҳач хеле ки медонед билетҳо қиматтарай 19,000 рубл, 21,000 рубл. Ҳамаи шаҳрҳои Россия раидам, ами Самара арзонтар 11,700 хато накунам гирифтам. Хайр мерем бу давом шавад, иншаллоҳ Аллоҳ туғрӣ мекунад. Ҳам аэропорти Самарадан видео мекунем ки нафарҳое ки ба Самара мераванд мақсад бо хабардор мешаванд беҳтаринай ва номерҳои бародара тавсия метавонам барои границаво ва номерҳои авиакассамона. ها مجدم خیلی بگیم خیر خشکنی اومده بهترین خیلی هر یه ویدیو داره که بیلت میگه کامنتر یا میگه خیلی یا بالا کده در ویدیو جو میکنه این دفعه میگم چی با ویدیو داره میگه ما مردم خبردار کنم که لایک هایو چون نبرورا. السلام علیکم. اکا ابلورا پروژات کنی اومده گیم بهترینه و خیلی دمیدی 26 دمام بیلت دارم مسکو منم ولی بسیاری آدمو комментариҳоро барои худат менависанд, ҷамъ кардан мегирам, ба як видеода ҳамаша мепарсам. Комментария бинависем бисёри баъд, чтобы бисёр видео бикунем партия. Бале. Ва дар масъалаи Тоҷикистон беҳтарин ай чӣ хеле накуни ватан ай. Мақсад ғарибӣ ай чӣ хеле бугум ватанда дилат ором ай. Хай не? Хеле чанд сол будӣ дар Россия? Ай кӯдакидам уҷа кавон. 6-7 сол. Сад кuni накuni ҳамин қа мегардӣ бо мебиёи ватан охи ватан ай. Хуб шукри Аллоҳ чӣ хеле ки мебинен айни замон дар аэропорти Самара қарор дорем. Рости видеое ки аввал да гап задагим хайрихиш кардам. Ҳамун рӯз баъди вай мерам регистратсия гузаштанӣ ки меган рейс пагаҳ дамоди. Бо як рӯз дига бигем дар ватан истодем. Барои мо аввало яча бугум ки нафарҳое ки билет мегирем, ина худам билет мефурӯшам. Ҳатто бигем ки худма хабардор накардам, на уведомление омад, на сообщение дар вақти регистратсия бигем. Баъдан гуфтанд ки рейс пагаҳ дамодаги, бигем гаштем рафтем хона ва имрӯзаш парвоз кардем, омадем дар аэропорти Душанбе. Нафар дида проблема шуд ки бигем ки ба паспорти Россия мерава, регистратсия намекунад. Мақсад штраф мекунанд, мегардонанд, айрейс нимат мекунанд. Барои ҳамин рафтем ба паспорти российски Тоҷикистон да регистратсия кунем, хубтар барои ки дар вақти омадан проблема нашавад. Баъдан бигем парвоз кардем аэропорти Самарада Курмуч. Аэропорти Курмуч, ҳа? Курмуч. Бале. Бигем ки ҳамин одамое ки мевагӣ овардаги буданд, харбузаву я пашкаи дига, я салафан, хурмо овардаги буд, ҳамин проверкаи багажда сахттар буд. Донагӣ ҳамаша, аммо пашкара гуфтанд ҳар як хурморо дута ки дирижда ягон чӣ набошад. Ин масъалашдам эҳтиёт бошанд хубтарай. Ва дар аэропорт Душанбе будем, як бародар гуфт документа рӯӣ кардан дар кора, яка хати аям Тоҷикистон гап задем ки тамошомон мекардаям. Тамошо. Бале. Худат омад яка аэропорти Курмуч бигем, аэропорти Самара тафтиши ҳуҷҷат чӣ хеле? Тафтиши ҳуҷҷат барои дуромада? Нафарҳои бедокументое ки меоянд мераванд. Ҳамин пеши дарда истодагия, инами мо дуромадем чандин кас будем. Ягон кас напарсид. Ака ҳар хел мешавад. Мешавад моменте ки бупарсанд. Агар ина ҳози ман ҳамин саҳар ина дуромадам, я 2 соат пеш. Умуман ягон киши напарсид, инами бари пушмондай ҳам дуромад боҳош, лента мегзари, ҳаминҷа истодагия. Гоҳ вақт мекунанд, бисёртар вақт ба фикрам эътибор наметиҳанд. Бале. Нафарҳое ки тамошо мекунанд, нафарҳое ки дастгирӣ мекунанд, мардуми ғариб, мардуми тоҷик чӣ мегӯянд? Оли барам чанд провожат кардан дар корае ки хеле набудем. Ба шуқи ҳафтум да рафтам, ҳаштум да омадем. Я моҳ ё чӣ? Ки ман чӣ мегӯям? Ман чӣ мегӯям? Ҳама да бурборӣ мехоҳам, тамоми муҳоҷирда ана барори кор мекунам, и аввало бо тани сеҳат. Лайка биҷихе. Ҳама бачаҳо лайка биҷихе. Ана ака Абдуллора дастгирӣ кине. Ина ва Самараи Курмуч ина омад хамбид, ина 10-15 минут ина пешвозиш гирифтем, ина ҳамиҷа. Ина бо шоколад оварде.
бо шириниҳо қати пешвозиш гирифтем. Хай худо насибиш карда боша, хай ягон суал ягон ҷо ага дам шавот кунам, мумкин ки бо бай болотара меравам. خب شما دمکجان برای کار برای داکومنت کردن ما دمروی سفید نفرایی که تماشا دارن خدا نگهدار شما باشه. بله باشه